15 август бегоҳ Владимир Путин ва Доналд Трамп переговор гузаронданд дар Аляска. 3 соат переговор давом кард ва дар ин видео подроб нигоҳ мезанем ки чӣ гапҳо шид ва дар бораи ҷанг баҳс шидан чӣ хабарҳои нав астае. Ба диққат гӯш кунед. Салому алайкум ҳамада, бо шумо ҳастам Заруддин Сунатулло ва шумо қарор доред дар канали Сунат ТВ. Вақте ки Владимир Путин ва Доналд Трамп дар аэропорти Аляска фуромаданд, самолёти ҳар душ якҷоя посадка кард. Аниқтараш ки Доналд Трамп аввал омад фуромад ва Путин дертар омад. Доналд Трамп дар дохили самолёт Путин аждад кард ва вақте Путин фуромад, дарошкаи сирх буд, ҳар душ яде тараф омаданд. Вақте ки Путин ба назди Доналд Трамп омад, Доналд Трамп қарсак зад ва ин як гурӯҳ шахсиятҳои Европаро ба ғазаб овард ва ҳамин моменте ки Доналд Трамп қарсак задагия бисёри шабакаҳои иҷтимоӣ удалитиш карданд ва баъдан дохил шуданд ба зали конференсия. 3 соат переговор гузаронданд ва дар ин переговор дар бораи ҷанг бигӯем ки ҳичи навигарӣ, ҳичи маълумоти дақиқи муҳим набуд. Фақат Путин условиҳои худшон монд ва Доналд Трамп ҳам условиҳои Путин розӣ шид ва условиҳои худшон монда. Хулоса ки ҳар ду шаҳидгариш розӣ буданд ва мақсад дар условиҳои мондагишон дар чӣ буд ки заминоеро ки то ҳозир ишғол кардагияи Россия, заминои Украинаро бояд ки Украина дар Россия бута ва ба ҳамин условия шояд ки ҷанг хотима биёбад. Лекин Зеленский ира қабул надорад. Хеле ки видеомон дар бораи муҳоҷирата, ман савъе доданиям ҳамада кадом нафарое ки ай Россия Тоҷикистон рафтанено, ай Тоҷикистон Россия омадено, ки умуман тамоми ҷаҳон парвоз кардани бошанд, агар билетҳои самолёт бо нархҳои арзон ҳамин рақамҳода муроҷиат кунед ва ҳамчунин граница гузаштан дар як сутка ба самолёт қай билетон мегиранд ба наздики граница, таксиёмон ҳаст, мебаранд мегзаронанд, меёранд обратно то аэропорта ва аёҷабо билетон мегирем, мепарем, ҳамагӣ як сутка мекашад. Масъалаи бедокументӣ, масъалаи печатҳои фалшивӣ, ҳамаи темаҳо ҳалшаванда. Рақамҳода муроҷиат кунед, консултатсия дар ҳама мавзӯъ бепула. ва дар давоми переговор Владимир Путин бошад Доналд Трампа таъриф кард ки ту президенте ҳастӣ ки ҳаматарафа метавонӣ ҳама мушкилиҳоро решат кунӣ. Вақте ки трай президентӣ гирифтанд, ин ноҳақӣ буд. Бояд ки интихоботи президент тариқи почта гузаронда намешид, ту овози зиёд гирифта будӣ, лекин ноҳақӣ карданд, овозҳои туро хат заданд. Хулоса ки Путин Доналд Трампа таъриф кард ва Доналд Трамп ҳам ай Путин розӣ буд. Баъди 3 соати переговоршон гуфтанд ки переговори мо дар сатҳи олӣ гузашт ва Доналд Трамп ба баҳои 10 балла переговора 10 балл дод ва Путин ҳам ҳеҷ чиз розӣ шид. Баъди переговор Доналд Трамп интервю додагия дар як рӯзноманигори амрикоӣ ва дар онҷо саволҳо бисёр дар бораи Путин додагишанд ва Доналд Трамп боша Путин ҳам таъриф кардагия ки Путин қатъи мо ай аввал отношениёмон соз буд, ҳозир ҳам соза, оянда ҳам соз мешавад. Путин президенти мефаҳмидагиай ва солҳои дроз шид, мисол ҳокимият дорад. Хулоса ки Путинро таъриф кард ва Доналд Трамп боша президенти пешинаи Амрико Ҷо Байдена танқид кард, гуфт ки як президенте ҳаст ки дар давоми президентиш бемасъулиятӣ кардагия. Агар ки ман мебудам вақти ҷанги Украина ва Россия саршиданда, ман ин ҷанга саршавӣ намемондум, лекин Ҷо Байден ин корро кард, мақсад сайраша нагирифту, ҷанг сар шид. Хай ман то дараҷае кӯшиш кардам ки ҳар ду тараф ҷанг тинч шавад, лекин нашид. Агар ки Зеленский ба ҳамин условиҳо розӣ шавад ва заминаи ишғолшудаша ба Русия бита, метавонем ки ҷанга хотима битем. Ва як чизи дигараш муҳимае ки Аляска аввал худи замини Россия буд ва вақти ҷангда Россия фурӯхтагӣ буд Аляскаро чанд миллион долларда. Агар ба нархи ҳозира бигирем, мумкин 100 миллион доллар зиёд шавад. Хулоса баъде ки Аляскаро фурӯхтагӣ буданд, ягон президенти Россия ба Аляска рафтагӣ набуд ва Путин боша аввалин одаме ҳастае ки ба Аляска рафт ва худи подшоҳи Аляска Путинро пешвоз гирифт. Баъди переговор тамом шидан ба ҷои муқаддас рафтанд, якҷоя ибодат карданда бигем. Ва баъдан Путин обратно гашт омад ба Россияро ва худи президенти Украина Зеленский ин переговорро қабул надорад ва гуфтесае ки переговор бояд хел намегузашт, бояд ки ман ҳам иштирок мекардам, мақсад 3 нафара мешидан, мисол Доналд Трамп мешид, Путин мешид ва Зеленский. Баъдан ин переговор мегузашт. Агар ба як хулоса меомадем, барое ки ман намедонам ки ӯ дар ӯ переговоршон чӣ гап задагиам, бояд ман хабардор бошам. Хулоса ки Зеленский аи кор норозӣ ва ба ягон условия розӣ нест. Имрӯз 17 август ФСБ Россия хабар медиҳад ки якчанд дронои Украина хостанд ки ба Смоленский атака кунанд ва кароче тонистанд ки ӯро
безарар кунанд, яъне ки защита карда тонистанд якчанд ҷоҳоро камтар хароб кардагиа, не ки ба ӯ дараҷае нестае ки мисол мардум зарар дида боша ё ки зарари калон оварда боша. Ва айни замон худи Россияда ограничение мондагиянд звонокҳои Telegram ва WhatsApp ва бисёриҳо наметавонанд ки Тоҷикистон гап зананд ё ки дар дохили Россия вообще звонокҳо кор намекунанд, мечаспад. Ман ба шумо тавсия метавонам ҳамин VPN-ира ки шумо агар инро установка кунед, тамоми звонокҳотон бемушкилӣ кор мекунад. YouTube фарқ надорад дар Android, дар iPhone, дар компютер, любой устройствода бе ягон проблема шумо метавонед установка кунед, ҳама занготон чётка сатфоиз мешавад. Ссилкаи VPN дар якум комментарияй бидроед, скачат кунед, истифода баред. Ва як хабари муҳими дигар, дар шаҳри Қрим почти бензини навъи 95 дар заправкаҳо қариб ёфт намешавад ва нархи бензин бошад то 70 рубла хестай ва худи шофёрора через карта ё ки талон бензин метаҳанд ки аввал ихел набуд, ҳозир боша сахт ҳамин масъалара строго қабидагиянд. Агар ихел рафтан мегирад, можад ки бо қиматтар шавад. Имрӯз Зеленский, президенти Украина, баромад кард, гуфт ки переговоре ки мисол Владимир Путин қади Доналд Трамп гузаронданд, ира қабул надорад қатъиян ва агар ки ё реални переговор бихоҳам, бояд ки аввал ҷанга хомӯш кунем ҳар ду тараф, баъдан шинем мисол се нафара маслиҳат кунем. Агар ки дар переговормон маслиҳатҳомон туғри бигирад, ба условиҳои якдигар розӣ бошем, метавонем ҷанга хомӯш кунем ба ҳамин условие ки аввал ҷанг бас шавад, мисол аввал атакакунии ҳар ду тараф манъ шавад, баъдан переговори се нафара ташкил кунанд ва натиҷаи ҳамун чизе ки шид ҳамонро қабул дорад. Реална Зеленский чанд ҷода қайд кард ки ман намедонам ки Владимир Путин бо Доналд Трамп дар чӣ масъала чӣ чизҳоро баррасӣ кардагиянд, ман реални хабар надорам. Бояд ки ман иштирок дошта бошам дар переговоршон. Хеле бисёри бад норозигӣ ай рӯзе ки переговор гузашт то имрӯза норозигӣ кардагия ва имрӯз условиҳои хуча мондагия барои переговор. Ва ман фикр мекунам ки худи Владимир Путин бо Доналд Трамп маслиҳаташон туғрӣ гирифт. Агар ки хел рава, шояд ки Доналд Трамп, яъне Америка дигар Украинаро барои ҷанги Русия ёрдам накунад. Агар ки хел шава, мисол давлатҳои Европа як камтар ёрдам мекунанд то мисол слаби шиданашона, баъде ки ӯ отказ карданд, баъд мумкин ки Россия полни бизана Украинаро бигирад. Мумкин ки Доналд Трамп дигар дасташи Украинада ёрдам накунад ё ки хулоса ки баъди ин переговор ҳама чизое ки мо жда доштем чапана шид. Агар ки ҷанг бас мешид, курси рублам нормалӣ мешид, суми хуб кор мекарданд ғарибо ва YouTube ҳам монетизатсияш ранги пешина ограничениеша мегирифтанд, блогерҳо ҳам суми хуб кор мекарданд. хулоса санксияҳоро агар мегирифтанд, бениҳоят пешравӣ мешид ва ин қонуное ки дар вақти ҳозир ҷанг мисол барои тоҷикҳо ё ки барои мардуми Ӯзбекистон биромадгия, ин қонунҳоро ҳам аз байн мебурданд, барое ки дар вақти ҳолати ҷанг қонунҳои бемаънӣ бисёр мебарояд. Масалан, як намуди қонуниш ки дар назди садиқҳо бояд ки мигрантҳо нагарданд ё ки дигар қонунҳое ки худтон медонед аллакай, то VPN истифода баред дигар корҳо. Ва мо ҷуда доштем ки ҷанг бас мешавад, курс ҳам соз мешавад, YouTube ҳам соз мешавад, мардум ҳам озод мешавад, камтар суми соз кор мекардем. хулоса ки чизе ки мо мехостем ихел нашид. Айни замон ҳама кор бор интернет қатия ва бисёри одамон мехоҳанд ки дар интернет саҳифа дошта бошанд ё ки блоги худшона бикушоянд, блогер шаванд ва мутаассифона мардуми худмон таҷриба надоранд ё ки аввал сар карданд, намедонанд чӣ сар кунанд. Ман ба шумо тавсия метавонам курси Муҳаммад Шариф, яъне SM Шарифа блогере ҳастае ки 7-8 сол таҷрибаи корӣ дорад ва дар курсиш 50 та зиёд дарс дорад. Айни замон скидка рафтсия, курсиш гарени капекае. Шумо дар курс айнол канал кушодан, съёмка кардан, монтаж кардан, чӣ хел просмотри зиёд гирифтан, чӣ хел подписи ҷамъ кардан, чӣ хел бизнесҳои худтонро реклама кардан, ҳама тема айнол то дараҷаи профессионалӣ фаҳмондагиай. бовар дорам ки ба ин нархе ки ҳозирай капека, аввал қимат буд. Шумо фақат бидроен як бор нархша бинед чӣ хелай, баъд худтон хулосатонро мебарем. Дар якум комментария ссилкаи TikTok-и мо ҳастай, ссилкаи VPN ҳастай, ссилкаи Telegram канал ҳастай, ссилкаи курс ҳастай. Бидроен, ман боварӣ дорам ки ҳама ин чизо шуморо дар кор мешавад. Бо агар ки шумо дар ғарибӣ бошед, ҳатман дар кортон. То имрӯз ҳамин қадар хабарҳои муҳим буд, хостам ба шумо поделиться кунам.
фикротона шумо дар комментария нависен ва ҳамин хел барномаҳоро баромаданашон хоҳен. Ҳатман дар видео лайк монен, дар канал обуна бошен. Видеои оянда дар бораи пул кор кардан ай тикток мешавад. Монетизатсияи тикток дани момент нормалняй суми хуб кор кесан мардум. Ман ҳамин процесса пол намефаҳмонам. Барои ҳамин ҳатман каналда обуна бошен. Ҳамада хайр то видеоҳои оянда.